салом дӯстдорони футбол, имрӯз якшанбе аст ва барои аксарият рӯзи истироҳатӣ мебошад, вале мо кор мекунем, чунки дар ин рӯз таърихи футбол варақгардон шуд. Месси ниҳоят дар ҳайати тими мунтахаби худ қаҳрамон гардид. Пеш аз сар кардан аз шумо як хоҳиш дорам. Дар канали нави мо бисёртар онҳое ворид мешаванд, ки то ҳол обуна нашудаанд. Фоизи бештари тамошои видеои мо аз ҷониби ҳамонҳое аст, ки ба канали нави мо подписатсия накардаанд. Барои пешрафти канал ва паҳн шудани видео ба дигарон хоҳиш мекунем, ки ба канал обуна шавед. мо ҳар видеои худро кӯшиш менамоем, ки дар сифати баланд омода кунем. Акнун дар ягон ҷо ба ҳузур шинед, мо бошад сар мекунем. дар финали ҷоми Америка миёни Бразилия ва Аргентина Месси ғолиб омад. Дар маракано бар муқобили тими мизбон барои Аргентина гӯё ки имкон набуд, аммо Месси дар ин мусобиқа беҳтарин бозии худро нишон медиҳад. Аз ин хотир ҷом ба як нафари алоҳида насиб гардид. Аргентина аз соли 1993 ису барои аввалин бор дар ҷоми Америка унвони чемпиониро ба даст овард ва дар маҷмӯъ ба тими мунтахаби Уругвай, ки 15 бор дар ин мусобиқа ғалаба кардааст, баробар шуд. Ҳарчанд дар финал ягон тим ҷонибдори бозии зебо набуд, аммо дар Месси ба ин ҷоиза арзанда мебошад. ӯ дар 7 бозии ҷоми Америка бо 4 голу 5 ассист беҳтарин бозингари мусобиқа дониста шуд. Дар радифи ӯ Неймар ҳам беҳтарин футболбози ҷоми Америка эътироф гардид. Пеш аз финал маълум карданд, ки ин ду нафар ба ҷоизаи асосии инфиродӣ мушарраф шуданд, дар ҳоле ки мо онро аз рӯи мантиқ намедонем. Аз ҷониби дигар ташаббускорони мусобиқа гӯё медонистанд, ки дар финал бозии зебо намешавад. Танҳо як хато барои муайян кардани ғолиб кифоят мекунад. Аргентина дар чанд соли охир аз ҳама ҳайати заиф дошт. Аз ин хотир дар финал имконияти онҳоро кам арзёбӣ мекарданд. биёед ба ҳайати асосии ҳардуи тим як назар меандозем, кадом дастаҳоро намояндагӣ мекунанд. Бразилия: Эдерсон Манчестер Сити, Ренан Лоди Атлетико Мадрид, Данило Ювентус, Маркиньос ПСЖ, Тиаго Силва Челси, Фред Манчестер Юнайтед, Каземиро Реал Мадрид, Неймар ПСЖ, Эвертон Суарес Бенфика, Лукас Пакета Лион, Ришарлсон Эвертон. 8 нафар бозингар аз топ дастаи Аврупо ва танҳо 3 футболбоз аз дастаҳои миёнаҳо. Аргентина акнун: Мартинез Астон Вилла, Молина Удинезе, Отаменди Бенфика, Пицелия Фиорентина, Таляфико Аякс, Гонсалес Штутгарт, Депаул Удинезе, Родригес Бетис, Ло Челсо Тоттенхем, Лаутаро Интер, Месси Барселона. дар ин ҷо баръакс 8 бозингар аз дастаҳои миёнаҳои Аврупо ҷамъоварӣ шуданд ва танҳо 3 нафар намоянда аз топ дастаҳои Аврупо мебошанд. Неймар расман аз ҳама бозингари ноком дар як соли сипарашдаи футбол мебошад. ӯ дар ҳайати ПСЖ аз Кубоки Франсия ва чемпионӣ дар Лигаи Якум маҳрум гардид ва акнун дар хонаи худ аз ҷоми Америка бенасиб монд. Акнун Месси ба даъвогари асосии туби тиллоӣ табдил гардид, аммо барои ӯ ҷоиза ба даст овардан дар ҳайати тими мунтахаб бисёр муҳим буд. Аз ин хотир мисли кӯдак хурсандӣ мекард ва баъди садои чӯраки довар ҳамаи футболбозон сӯи Месси давиданд, ки бисёр рамзӣ аст. барои мухлисони Месси хабари хуш он аст, ки ниҳоят Ла Лига барои дар Барселона боқӣ мондани ӯ иҷозат додааст. дар ҳамон вақту соате ки футболбози аргентинӣ дар ҷоми Америка ғалаба мекард, пирӯзии дигарро дар Испания Жоан Лапорта ба даст овард. президенти Барселона Ла Лигаро розӣ кард беҳтарин бозингари мусобиқа бояд боқӣ монад. иҷозат дода шуд, ки масъалаи маоши муайяни бозингарон дар давоми чанд сол ба танзим дароварда шавад. капитани Барселона барои бастани шартномаи нав падари худро вазифадор карда буд ва гуфта мешавад, ки Хорхе Месси бо президенти клуб Жоан Лапорта аллакай маслиҳат кардааст. ҳамин ки Месси аз Аргентина баргардад, ба шартномаи нав имзо мегузорад. чӣ метавон гуфт? аҳсан ба Лапорта. президент ана мехел бояд шавад. чунин футболбозро бепул ба даст овардан кори ҳар кас нест. Гарсия, Эмерсон, Депай, Агюро ва Месси трансферҳои Барселона дар ин мавсим ба ҳисоб мераванд, ки қариб ҳамаашон муфт ба даст оварда шуд. агар аҳамият дода бошед, ҳамаи хабарҳои нохушро дар бораи мушкилии шартномаи Мессиро маҷаллаи Марка нашр карда буд. як хабари асосӣ ва хушҳолкунандаро дар ин мавзӯъ маҷаллаи AS нашр кард. трансфери Оливье Жиру ба дастаи Милан кори ҳалшуда мебошад. Челси аз ҳисоби ҳамлагари француз 2 миллион евро кор карда онро барои харидани Эрлинг Холланд сарф мекунад. маҷаллаи 90 мин хабар медиҳад, ки дастаи шаҳри Лондон барои ҳамлагари ҷавони норвегӣ 150 миллион ҷудо кардааст. новобаста ба он ки Боруссия Дормунд як футболбози асосии худро аз даст додааст, аз чунин маблағи калон рӯ гардонида наметавонад. охирин хабар дар бораи Холланд ин буд, ки ӯ дар Гретсия истироҳат карда дар як зиёфат $5 миллион сарф намудааст. дар бораи
ояндааш бошад ҳамин қадар маълумот аст ки ӯ мехоҳад ба ягон топ дастаи хориҷӣ гузарад. ин хабар дар ҳоле нашр шуд ки дастаи Бавария мехост ба ҷои Роберт Левандовски футболбози норвегиро дар соли 2022 ба ҳаяташ ҷалб намояд. вақте ки Холланд дастаи якуми Германияро рад кард, фақат ба Реал Мадрид гузашта мехоҳад ё ба ягон клуби пурқуввати Англия. дар беҳтарин мусобиқаи дунё Челси имсол барои чемпионӣ мубориза мебарад. дар мавсими гузашта қаҳрамон шудани ин даста дар Лигаи Чемпионон бисёр футболбозонро ба ҳаяти худ моил мекунад. ба ҳамин тавон дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.